конституцияи ҷумҳурии тоҷикистон яке аз конституцияи беҳтарини дунё ба шумор меравад, чунки моддаи дуюми конституцияи ҷумҳурии тоҷикистон ки ба ҳуқуқу озодиҳо вазифаҳои асосии инсон ва шаҳрванд бахшида шудааст, аз 34 модда ки иборат мебошад, ҳама ҳуқуқҳо озодиҳои вазифаҳои инсону шаҳрванд дар он ҷо дарҷ гардидааст. масалан боби 2 моддаи 17 конституцияи ҷумҳурии тоҷикистон гуфта шудааст ки ҳама дар назди қонун ва суд баробаранд. қатъи назар аз нажод, ҷинс, забон, эътиқоди динӣ, таҳсил, истиқомат, ҳама ҳифзу ҳуқуқҳои инсон кафолат дода мешавад. мардон ва занон баробар ҳуқуқанд. дар ҳар як моддаҳое ки дар ҳамин боби 2 дарҷ гардиданд вобаста ба вазифаҳо, озодиҳои инсон беҳад масъалаҳое дарҷ гардиданд ки ба ҳаёти рӯзмарраи инсон вобастагии зич дорад.